пиряхҳо манбаи асосии ташаккули оби тозаи ошомиданӣ ба ҳисоб мераванд. бале меҳроб, тамошобинони иззатманд, ин лаҳза суҳбате дорем бо Раҳматулло Рауфов, номзади илмҳои география, доцент. хуш омадед ба барномаи Субҳи Тоҷикистон. оид ба ҳифзи пиряхҳо чӣ гуфтанӣ доред? хеле ки ҳамагон огоҳ ҳастем, дар шаҳри Душанбе пойтахти азизамон конференси байналмилалӣ аз таърихи яъне ки 29 то 31 бо ташаббуси пешвои муаззами миллат президенти кишвар баргузор мегардад ва дар ин конференс аз рӯи баъзе маълумотҳо аз 44 давлати дунё меҳмон иштирок мекунанд. мақсади асосии конференс маълум аст ки ин баррасии ташаббуси пешвои муаззами миллат ки соли 2025 ҳамчун соли ҳифзи пиряхҳо ва 21 март ҳамчун рӯзи ҳифзи пиряхҳо қабул гардида буд, баргузор гашта истодааст. ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мақсади асосии баргузоршавии конференс дар он аст ки мо ҳамчун ташаббускор, яъне ки ташаббускори ин соли ҳифзи пиряхҳо ки худи ҷумҳурии Тоҷикистон аст, албатта бо худи ташаббуси пешвои муаззами миллат якум конференси байналмилалӣ дар пойтахти азизи мо шаҳри Душанбе баргузор гардад. албатта қайд карданӣ ҳастам ки конференсия дар сатҳи олӣ баргузор мегардад. албатта аз соли 2000 аллакай нигоҳ кунем, қариб 25 сол мешавад ки пешвои муаззами миллат проблемаи глобалии асосие ки об, иқлим, экологияро бардоштааст ва конференси якуми ҳифзи пиряхҳо дар ҷумҳурии мо мегзарад. ин албатта фахри тамоми тоҷик аст ва мақсади асосии баргузор шудани конференс дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст ки мо ташаббускори ин ҳастем. аз тарафи дигар мақсади асосии баргузоршавии конференс дар он аст ки бояд аз нуқтаҳои асосии ҳифзи пиряхҳо, ҳифзи иқлим, ҳифзи экологияи сатҳи замин бояд ки мо бархурдор бошем. вобаста ба ташаббусҳои пешвои миллат дар бораи ҳалли масоили обу иқлим чӣ гуфтаниҳо доред? албатта дар масъалаи ташаббусҳои пешвои муаззами миллат оид ба обу иқлим, экология ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки дар ҳақиқат новобаста ба оне ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар иттиҳоди давлатҳои мустақил аз захираҳои обӣ дар ҷои ҳаштумам ки қарор дошта бошад, пешвои муаззами миллат масъалаи обро яке аз проблемаҳои глобалии сатҳи сайёра бардоштанд. ҳамагон огоҳ ҳастем ки дар сатҳи сайёра аз нарасидани об аз рӯи ҳисоби баъзе мутахассисон дар 17 сония як кӯдак аз нарасидани об мефавтад. зиёда аз 2.4 миллиард аҳолии сатҳи сайёра ба оби аз нуқтаи назари санитарӣ тоза дастрасӣ надоранд. нишона дар он аст ки гармшавии сатҳи сайёра иқлим рафта истодааст ва пешвои муаззами миллат ҳама вақт дар баромадҳошон оид ба сарфакорона истифода бурдани захираҳои об дар сатҳи сайёра сухан меронанд. ва як чизи дигар қобили қайд аст ки пешвои муаззами миллат дар созмони милали муттаҳид вақте баромад карданд як сухани хеле муҳтаво гуфтанд ки арзишмандии об аз арзишмандии дигар сарватҳои табиӣ кам нест. пешвои муаззами миллат дар ҳар як баромади худшон қайд мекунанд ки мо бояд ки тарзи сарфакорона истифода бурдани обро донем. то соли 2000 1.2 миллиард аҳолии сатҳи сайёра дастрасӣ ба оби тоза ва 2.4 миллиард аҳолии сатҳи сайёра умуман дастрасӣ ба об надоштанд. лекин аз 2003 вақте дар бораи об барои ҳаёт ва 2005-2015 об барои ҳаёт вақте ки қаднома қабул гардид, ин нишондиҳанда аз 10 то 11% аллакай эҳсос карда шуд ки мардум хеле шароити зиндагишон хубтар шуд. новобаста ба оне ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз об хеле аз захираҳои обӣ ва пиряхҳо бой аст, ташаббусҳое ки пешниҳод карданд аллакай дар сатҳи ҷаҳонӣ қабул гашт. пешвои муаззами миллат на фақат мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон, балки тамоми сатҳи сайёраро ғамхорӣ карда истода ин ташаббусҳоро пешниҳод карданд. ҷумҳурии Тоҷикистон аз захираҳои об хеле бой аст. пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, агар аз рӯи маълумотҳое ки яке аз пиряхшиносони маъруфи тоҷик дар китоби охирон каталоги пиряхҳо қайд кардагӣ ҳастанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон 9139 пиряхе ки зиёда аз 1 километр дарозӣ доранд мавҷуд аст. дар ҳақиқат дар ҳолати имрӯзаи ҷумҳурӣ баъзе пиряхҳое ки хурдтар ҳастанд, албатта ино об шуда рафтанд аз байн, лекин маълумоти умумие ки додагӣ ҳастанд аз масоҳати умумии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне масоҳати умумии ҷумҳурии Тоҷикистон 5.8% онро пиряхҳо ташкил мекунанд. пиряхҳо ин захираҳои оби ошомиданӣ ҳастанд
мақсади асосии пешгирӣ кардани пиряхҳо ин ҳам аз он шаҳодат медиҳад ки мо бояд захираҳои пиряхии худмонро нигоҳ дорем. барои чӣ? барои оне ки захираҳои пиряхие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, ин ҳам барои ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам ва барои мардуми поёноби мо хеле зарур астанд. бояд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 1 миллион дарахт шинонда шавад, дарахтҳои сояафкан ва дарахтҳои ороишӣ. масалан арча. мақсад дар чи аст? мақсад дарахт ё ин ки арча ё ин ки ҷангалзор, ин тоза нигоҳ доштани обу ҳаво. дуюм мақсади асосӣ барои мӯътадил нигоҳ доштани боду ҳаво аст ки ҳозир мо медонем ки гармшавии иқлим рафта истодааст. агар ҳамин экосистемаро мо тезтар барқарор кунем, бахуваттар кунем, мо метавонем ки то андозае захираҳои пиряхии худмонро ҳифз намоем. ташаккури зиёд барои суҳбат. тамошобинони иззатманд, бори дигар ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Раҳматулло Рауфов, номзади илмҳои география, доцент. бахшҳои дигари барномаи Субҳи Тоҷикистон идома доранд. дар идома моро ҳамроҳ бошед.